салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам Дилҷӯи Хатлон дар канали Хакер ПК. бародаро имрӯз бисёртар савол доданд ки дар бораи чӣ тавр дар YouTube канал мекушоянд нишон медем. хуб, ҳозир нишон медем. таваҷҷӯҳ кунед ба экран. хуб бародаро, сараввал ворид мешавем ба YouTube. баъд инҷо яъне ки канали хидмонро интихоб мекунем ва аз канали хидмон поён мерем. аккаунти яъне ки нишонаи ҷамъ аст, добавид кардани аккаунти дигар. яъне ман да аккаунт дорам ва боз яктаи дигар мехоҳем кунем. як бор зер мекунем ва каме мунтазир мешавем. яъне ки телефон парол дошта бошад, пароли телефон мекард, паролша мезанем ва мунтазир мешавем. хуб, чуноне мебинед бародаро, телефон или адрес ё ин ки почта электронӣ гуфтагӣ аст. дар ниҳо зер намекунем ва инҷо зер мекунем создати аккаунт. мисол дар баъзе телефонҳо намебарорад, автоматӣ рафтан мегирад ва дар баъзе телефонҳо дилия себия, мисол мо дилия себия дар кор. ному фамилия мепурсад дар иҷа, мисол менависонем ному фамилиямона. фамилия боз дале ва дар инҷо рӯз, моҳ ва соли таваллудро мепурсад ва ҷинсро, яъне ки мард ё ин ки зан буданро. хуб, интихоб мекунем мужской, боз дале мекунем. ва дар инҷо интихоб мекунем, яъне адреси аккаунтмон аст. яъне ки интихоб кунем, касе дошта бошад интихоб мекунад ва интихобам накунем, дале мекунем. хуб, ман хидмат интихоб мекунам ва дале. ва дар инҷо парол мепурсад. пароли мо бояд зиёда аз 8 рақам бошад ва ягон аломати фарқкунанда дошта бошад. мисол ман дар аввалаш нуқта мемонам, баъд парол мезанам. яъне ки 9 рақам шидаема. боз пафтарити парол, ҳамон паролно бо пафтор мезанем. хуб, боз дале мекунем. хуб бародарои набаромадак, яъне ки ному фамилиямон қатӣ, боз дале интихоб мекунем. инҳояш онқадар муҳим нест. принимаю. хуб, каме мунтазир мешавем. рост бародаро ба YouTube меравад ва метавонем ки видеоро тамошо кунем ё ин ки баъдан номи хидмона дигар кардан мехоҳем. мисол ин аккаунти ма аст, мехоҳам аккаунти дигарама интихоб кунам. ваш аккаунт. хуб бародаро, мо ҳамон ному фамилие ки нависта будем дар инҷа мебарояд, интихоб мекунем ва баъдан мебарояд, мисол боз дар ҳамин ному навиштагӣ медроем ваш канал. ва бинед бародаро, создати канал нависандагӣ аст. ай создати канал, мисол метавонем ки номи каналмона иваз кунем ва баъдан создати кунем. хуб, ина бародаро, канали мо омода шид. метавонем айҷаш видео партоем ва дигар видеоро тамошо кунем ва тарзи дигаре ки боз канал месозанд ушани ба шумо нишон метавонем. мухтасар фаҳмонда. хуб, ба Google медароем.
банди охиронро интихоб мекунем. боз номи каналмона бировард, як бор интихоб мекунем ва добавить аккаунт зер мекунем. хуб чуноне мебинед бародаро, боз ҳамон хел мебирорад ва гуфтем саздати аккаунт мекунем ва давом шавад. дар аввали видео нишон додагием тарзе ки ҳамонро мекунем, инам ҳамон хел меравад. бародаро, видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед. бо шумо будам Дилҷӯи Хатлон.